Ҳамин анекдоти мо барои ҳамн бародари ёвонӣ, ки барои мардуми клуб якдо анекдот гуфтага, дар шабакаҳои интернетӣ партофтага. Ҳамн бародари ёвонӣ дар кӯдакиш қатъи очаш Кӯлоб меяд меҳмонӣ. Баъд вақт Кӯлоб меҳмонӣ меяд, феза нигоҳ мекунад, ки бачакҳои Кӯлоб дар ҳамн пушти хона бозӣ доранд. Баъд сини очаш мегӯяд, ки оча, оча, ман нарам қатъи ҳамн бачаҳои Кӯлоб бозӣ кунам? Баъд очаш мегӯяд: майли, бачаам, рав, эҳтиёт кун. Баъд бачааш мебарад, пушти хона дар бозӣ кардан мегӯяд. Давида, давида пеши очаш мегӯяд: оча, оча, ман як бисма ёфтам. Баъд очаш мегӯяд: ку, мара бинам. Очаш мегирам, мебинад, мегӯяд, ки о, бачам, бисмаи оригинал будай ку. Баъд очаш мегӯяд, дастми бачаш мегӯяд: бачам, бара, як бисмаи дигар биёз, суми рафлиму суми овом шава. Баъд мегӯяд, ки оча, охир куну дар феза нигоҳ мекунад, ки бачакҳои Кӯлоб дар ҳамн пушти хона бозӣ доранд. Баъд сини очаш мегӯяд, ки оча, оча, ман нарам. Ҳамн бародари ёвонӣ дар кӯдакиш қатъи очаш Кӯлоб меяд меҳмонӣ. Баъд вақт Кӯлоб меҳмонӣ меяд, қатъи ҳамн бачаҳои Кӯлоб бозӣ кунам. Баъд очаш мегӯяд: майли, бачаам, рав, эҳтиёт кун. Баъд бачааш мебарад, пушти хона дар бозӣ кардан мегӯяд. Давида, давида пеши очаш мегӯяд: оча, оча, ман як бисма ёфтам. Баъд очаш мегӯяд: ку, мара бинам. Очаш мегирам, мебинад, мегӯяд, ки о, бача. Ҳамин анекдоти мо барои ҳамн бародари ёвонӣ, ки барои мардуми клуб якдо анекдот гуфтага, дар шабакаҳои интернетӣ партофтага.